5 август президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри аваза дар ҳошияи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба гурӯҳи кишварҳои рӯбатараққии маҳсур дар хушкӣ бо президенти Туркманистон Сердар Бердимухаммедов мулоқот намуданд. дар вохӯрии маҷмӯи масоили ҳамкории ду кишвар ва рӯзномаи конфронси сеюми созмони милали муттаҳид оид ба кишварҳои маҳсур дар хушкӣ баррасӣ гардид. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон таъкид доштанд ки мо ба таҳкими мебаъдаи муносибатҳо бо Туркманистон аҳамияти доимӣ медиҳем. дастгирии фаъоли муколамаи сиёсии байнидавлатӣ ва тавсеяи робитаҳои байнипарлумонӣ таъкид гардид. ба масъалаи густариши ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, сармоягузорӣ аз ҷумла дар соҳаҳои кишоварзӣ, саноат, нафту газ ва нақлиёту коммуникатсия таваҷҷӯҳи хос зоҳир карда шуд. барои афзоиши ҳаҷми тиҷорат пешниҳод гардид ки ду ҷониб харитаи роҳро барои солҳои 2026-2028 таҳия ва амалӣ намоянд. ҳамчунин пешниҳод гардид ки барои рушди робитаҳои тиҷоративу иқтисодӣ имкониятҳои комиссияи байниҳукуматӣ фаъол истифода карда шавад. гуфта шуд ки ба роҳ мондани парвозҳои доимӣ миёни пойтахтҳо ҳамчун масъалаи муҳим боқӣ мемонад. густариши робитаҳо дар бахшҳои тандурустӣ, маориф, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш аз мавзӯоти дигари суҳбат буд. вобаста ба робитаҳои байналмилалию минтақавӣ тарафҳо аз таҳкими мебаъдаи ҳамкорӣ дар доираи созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он, иттиҳоди давлатҳои мустақил ва вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ҷонибдорӣ карданд.